Танҳо ба давлат ҳам боварӣ дорем. Мо аз маошҳои мо аз ҳисоби ҳамон бонк карта кати мегирем, карта кати аз ҳисоби ҳамон қайд ҷамъ шидаастем. Мисол, чанд қайд ки дар кори мо намегирем, ондаги чӣ месад захира. Урфу одатҳое ки мо дорем, тоҷикон, масалан, писарашу дигараш, писарашро мехононада ва ҳамон писараш бо дар оянда худи ҳамон падару модарашро нигоҳ медорад. Фикр мекунам, ки барои Тоҷикистон, барои тоҷикон урфу одате ки хеле хуб дорем мо, ин хел проблемаҳо хеле камтар дар назар дорад. Вале гумон мекунам, ин нафақае ки ватани ҷоноҷони мо, кишвари маҳбуби мо барои нафақахӯрон медиҳад, хеле ночиз аст. Як намедонам, ман, масалан, агар касе мана кӯмак намекард, як хешу табор ё ки бо дар ҷои дигар кор намекардам, гумон мекардам, ки ман шояд гадо мешудам, шояд гадо мешудам, чунки бо ин нафақае ки имрӯз дар ин ватан ҳаст, ҳеҷ кас зиндагӣ кардан наметавонад. Меҳнаткаш ки ҳастам, ҳари касбам нафақама туғрӣ мекунам. Аз давлат умед дорем, албатта. Давлат ки боша, пуштибонмон давлата. Вообще-то я об этом еще не задумывалась. Я все-таки считаю, что я еще молода для этого. Но я думаю, вообще наш народ, наверное, надеется на своих детей больше, а не на государство. На куҷо мераса ин нафақаи ҳозир медодагин? Ба ҳами ялин чор намераса нафақаи ҳами ҳозира. Нафақа ҳоли нагирифтем, бенафақа ҳамита ҳол таъмин карда гаштем. Хай, бачаҳо кор кардастан, зиндагӣ ба айрӯям бачаҳо. Албатта, ба давлат умед дорем. Андозхона андоз месем, дар чиз вақте ки андоз супордем, мо оянда аз давлат умед дорем, ки мо нафақаи нағз мегирем, иншоалло. Давраи гузариш аст, оҳиста оҳиста пешравии нафақаам баланд шуда, худо хоҳад, пешравӣ ҳаст. Боварӣ дорем, ки нафақаи нағз оянда мегирем. Хай, кор кунӣ, охи баъд ягон идораи давлатӣ да, иншоалло. Хай, мо Россия да кор мекунем ида. Хай, худованд подшо, таваккала ба худо мекунем, иншоалло. О, дар фикр ҳастем, ҷамъ мекунем хумонда, ячи касса мекунем, банк ягон ҷо мемонем, барои банк мешава, иншоалло. Нафақа мегирам ку, аз вай, аз подоходный налог мегардонам ку, аз пенсионный фонд, ҳамун ҳисоб захира ботиям. Ако синни соли мо дароз, ака, то 63 солагӣ мо худованд худаш медонад ку, намедонам, он соло мерасем, намерасем, худованд худаш. Неки аку бояд зиёд бошад, ба ин сатҳи зиндагӣ намешавад, паста.